дар ҳавзаи интихоботии Турсунзода 5 ва 79 участкаҳои овоздиҳӣ барои диҳандагон кабинаҳои овоздиҳӣ, утоқи модару кӯдак ва хонаи табибон муҳайё карда шудааст. Дар интихоботи имсола дар шаҳри Турсунзода 135431 нафар, ки аз онҳо 10246 нафар бори нахуст дар интихобот ширкат меварзанд, ба рӯи хат гирифта шудааст. сабти муҳоҷирони меҳнатӣ бошад 16468 нафар аст. имрӯзҳо бояд қайд намоям, ки дар ҳамаи 64 участкаҳои интихоботӣ ба пурра комиссия фаъолият менамояд барои тайёрӣ ва гузарондани интихоботи 2020, ки 1 марти соли ҷорӣ баргузор мегардад. аз тарафи мақомоти иҷроияи шаҳри Турсунзода зиёда аз 300 адад овизаҳо, навиштаҷотҳо бо рақами участкаҳои интихоботӣ ба пуррагӣ ташкил карда ва насб карда шудааст ва метавонем гуфт, ки тариқи шаффоф интихобот баргузор мегардад ва мегузаронем. ҳавза ва участкаҳои интихоботӣ бо тамоми таҷҳизоти зарурӣ муҳайё аст, аз ҷумла компютер, маводҳои иттилоотӣ дар бораи интихобот, рӯзномаи маҷаллаҳо ва дигар ҷиҳозҳои зарурӣ, ки ба фаъолияти корӣ лозиманд, дар ихтиёрашон аст. ҳамаи он маводҳое ки барои интихобот зарур буд, пурра тайёр намудем. муассисаи мо пурра ба гузарондани интихобот тайёр аст ва дар ҳавзаи мо 2035 нафар интихобкунандагон мавҷуд аст, ки аз ин шумора 18 нафараш синни 18-соларо дар бар мегирад. бояд тазаккур дод, ки ба масъалаи кори тавзеъотӣ ва паҳн намудани маводи иттилоотӣ таваҷҷӯҳи зиёде дода мешавад. сафари кормандони комиссияи ҳавзавӣ ба минтақаҳои дурдаст, ҳамчунин паҳн намудани маводи иттилоотии зарурӣ дар марказҳои деҳот идома дорад. дар ҳавзаи интихоботии рақами 6 шаҳраки якум 4800 интихобкунанда ҳаст. аз 4800 интихобкунандагон 243 нафари онҳо якум маротиба овоз медиҳанд. ҳавзаи интихоботии рақами 6, ки ду та участкаи интихоботӣ дар он, участкаи интихоботии рақами 9 дар минтақаи ҷавонон ҷой дода шудааст. участкаи интихоботии рақами 10 дар муассисаи таҳсилоти миёнаи 86 ҷойгир шудааст. ҳавзаи интихоботии рақами 6 шаҳраки якум барои интихобот омода аст. иштирок дар интихоботи вакилон ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва ба маҷлисҳои вакилони халқии шаҳр озод ва ҳатмист. ҳамаи шаҳрвандон мувофиқи қонунгузориҳои амалкунандаи ҷумҳурии тоҷикистон ҳаққи иштирок дар интихоботро доранд, зеро дар ин рӯз тақдири ояндаи худ ва давлатро озодона интихоб менамоянд.